даври навбатии озмуни ҷумҳуриявии тоҷикистон ватани азизи ман рӯз аз рӯз наздик мегардад ва иштирокчиёнаш барои ғолиб омадан дар ин давр омодагии ҷиддӣ мебинанд. барои аксари иштирокчиён маҳорати худро нишон додан каме ҳаяҷоновар аст, зеро онҳо бори аввал маҳорату санъати худро нишон медиҳанду худро муаррифӣ мекунанд. Гулрафтор Холматова азбаски санъати навозандагиву сарояндагӣ надошт, орзу мекард ки дар ҷодаи интихоб кардааш бори озмуни ҷумҳуриявӣ эълон гардад, то ӯ тавонад орзуҳояшро амалӣ созад. Гулрафтор аз рӯи санъати кундалнигорӣ дар озмун иштирок дорад ва ин номинатсия низ соли аввал аст ки дар озмун ворид карда шудааст. Ман якчанд сол боз орзу мекардам, мақсад доштам ки барои чи аз дигар чизо озмун мешавад. Махсус дар бораи наққошӣ озмун нест гуфта фикр мекардам. Вақте ки ҳамин эълон кардам, ман хеле хурсанд шудам. Ман хостам орзуи мақсади худам амалӣ гардонам. Шурӯъ кардам кор карданро. Аз ҳамон рӯзе ки ман ҳамин эълона фаҳмидам, рафтам ҳамун корҳои хомакия сар кардам, шаб хоб нарафтам аз хурсандӣ ва ман кораш шурӯъ кардам. Қариб ки ҳамин дар 3 ҳафта ман қатъи шогирдонам ҳам вай кардам. қатъи шогирдона машғул шудам, қатъи кори худам машғул шудам ва ҳамо ҳар як лаҳзае ки дар ин кор мақсад ҳамаш машғул ки мешудед душвориам дорад. Дар ҳамон душвориёш нигоҳ накарда, вақт ҷудо карда ман ҳамин кора ба анҷом расондам ва дар охир ман ҷои якума гирифтам. аз муассисаи давлатии мактаби бачагонаи санъати шаҳри Турсунзода ба мисли ин ҷавондухтари ҳунарманду ҳунардӯстдор кам нестанд. ҷавононе ки маҳорати худро муаррифӣ мекунанд ва айни ҳол онҳо аз рӯи номинатсияҳои интихоб кардаашон дар озмун омодагӣ мебинанд. қайд кардан лозим аст ки ҳамин сол як озмун ба навигари аҷоиб дохил карда шуд. Масалан, номинатсияи рассомӣ якум бор ҳамин сол интихоб кард ки бисёр хурсандовар буд. яъне ки дар шаҳри Турсунзода бисёр мактаби пурқуввати рассомӣ ҳаст. устодашон Калимов Тиламурод ака зиёда аз 35-40 сол бош кор мекунанд. агар ҳисоб кунем мумкин 1000 шогирд доштагистанд дар Тоҷикистони худам. Масалан аксариятшон мана институти дизайн такшиш унҷа ба хонсодан, чанд нафарашон худашон устод шудагӣ. яъне ки 2 шогирдаи худашон ҳамаҷа бо дарс метиҳанд. ино Холматова Марҳабо ва Холматова Гулрафтор. ана маълима Гулрафтор, Холматова Гулрафтор бошад, худашон имрӯз иштирокчӣ фаъоли манами озмун мебошанд. боз 8 нафар шогирдошон ҳар 3 маълим иштирок фаъолона доранд. ҷидду ҷаҳди ҷавонон дар он равона гаштааст ки дар пайроҳаи интихоб кардаашон худро миёни рақибонашон санҷанд ва бо ин амал истеъдодашонро боз ҳам такмил диҳанд ва дар оянда касбу кореро баҳри пешбурди зиндагиву Тоҷикистони азизамон интихоб кунанд, то дар он муваффақ бошанд.